Ассалому алайкум, дӯстони меҳрубони ман, подписчикои канали ман. Хуш омадед ҳама каса ба канали ман. Иҷода бошад торти причуда кардистам. Маҳсулоташ бошад 300 грамм сливичный масло дар кора, 200 грамм шир дар кора, 18 грамм разрыхлитель, 1 пачка разрыхлитель дар кораю, 500 грамм орд. Барои кремш бошад 2 қути згушёни варёнка дар кора, 250 грамм згушёни молоко дар кора. Иҷода бошад орда дар коса мерезем. Ай болош сливичный маслоро ай тёрка хушрӯ када мегузаронему якҷоя мекунем. Апаҷону хоҳарҷоное, ки комментариҳо хуб менависен, лайк мемонен дар видеои ман, вақти худтона дариғ надошта видеои маро тамошо мекунем. Ай ҳамаи шумо миннатдорум, ҳаматонро дӯст медорум, подписчикои азизи ман. Подписчикои наве, ки ба канали ман подписатсия кардастен, ҳаматон хуш омаден, апаҷону хоҳарҷонои ман. ҳар як наворе ки ман мекунам, шумо комментариҳои хуб менависен. Барои ман як завқ мешавад, ки бо ман влогҳои нав пешкаши шумо кунам, апаҷону хоҳарҷонои ман. Ҳамин влогҳое ки ман мемонам, бисёраш духтаракҳои ёш ёд гирифтиянд. Ядрӯза духтаро бисёр нависдастиянд дар влогҳои пешинам, ки хеле чиро аз шумо ёд гирифтем, даже билинчи пухта наметонистем, влогҳои шуморо дидем, ҳамаша ёд гирифтем, миннатдорӣ кардастиянд. Хоҳарҷоно, раҳмати калон, ҳамин влогҳои мо барои именно барои духтаракҳои ёша, ки як чиза ёд гиранд. Ба шавҳарам ки баромаданд, модар раҳмат гӯям. Духтаракҳо ёд гирен. Ҳама вақт ҳунар ягон вақт ай одам зиёдӣ нестай. Вақте ки ҳунар дошта бошем, ҳамон хонаводаи шавҳарам дӯст медорад. Тем более ҳамин шавҳару мардум чизи бомаззаро дӯст медорад. Ҳамин чизи бамазза ки пухтӣ, занда меҳрубон мешавад. Асобина ҳамин шавҳари худамам мехеланд. Баъзи хӯрокҳоро хӯрдан раҳмат мегӯянд, бо дуо метиҳанд. Ман ҳам хел хурсанд мешавам, ки бовар кунед. Ин иҷода бошад сливичный масло, кати орд якҷоя ки кардем, ранги он мочак мешавад. Баъдаш бошад шир ай болош мерезем, разрыхлителя меандозему, ҳама акша хушрӯ када мешӯрем. Чӣ қадар хамируш рез омад мебиёд духтаро. Баъди шӯриданаш мегирем, ба 5 зволача тақсим мекунем. Хай бо вобаста ба худтона духтаро. 5 звола мегирем, 4 мегирем. Иҷода ман 5 звола гирифтагиём. Баъди зволача кардан дар холодильник мемонем, камтар шах хушрӯ кишад. Баъд тунук мекунем ша, дар лист мемонем шаю, пухта гирифтан мегирем. Иҷода ман якташа дар даруни лист тунук кардам пухтаму, дигароша бошад дар пушти лист тунук карда пухтам. Хай хушрӯ омаданд ҳамашон. ин эҷа бошад теста мегирем, дар холодильник мемонем то камтар шах шудан шавад. Чормағза мегирем, майда мекунем. Баъди чормағза майда карданаш, баъд ҳамон тесторо мегирем, якта сирхак пухта гирифтан мегирем.
дӯстони азизи ман, иҷода бошад ширкати Атомира ба шумо тавсия додистам. И апаҷони мо кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунам. Апаҷони мо кор карда ба оилики баланд уже буромадагиам. Ҳар сешанбе 6000 мегузарашона. Духтарако кадоме ки мехоҳен ки кор кунен, апаҷонмон регистратсия мекунанд тона, як линиятона пеш мебаранд, ёрдам метиҳанд тона да духтаро. Командаи апаҷонмон уже калон шудагиам. Духтаро кадоме ки кор кардан мехоҳен, ҳамагӣ баъди регистратсия шудан дар 6 моҳ 1 маротиба харид мекунен, дар 1 сол 2 маротиба харид мекунен да. Атоме 3 шаг дорад. Якум шагш регистратсия мешин, дуюм шаг кабинетона фаъол мекунен, сеюмш да айтактон одам меорен. Духтаро инаи апаҷоно ҳамашон дар хона нишаста кор кардистиянд. Иҷа бошад духтаро, ма 2 коробка хемахем заказ карда будум, 2 коробка спирулина заказ карда будум, зубной паста заказ карда будум. Шукронаи Худо хай омадан, хӯрдестам. Хай бо результатша ба шумо гап мезанам духтаро дар наворҳои оянда. Марҳамат кунед духтаро, ба рақамҳои рӯи экран буда ба апаҷонмон нависен, соҳиби кор, соҳиби пул шавен. Ассалому алайкум бонувони азиз, ман якта отзиви беҳтарин монданиём дар бораи витиливо сафедчаи пӯст. Ин бачаи ман аст, бои бачаи ман аст. Ман аз Узбекистон $700 да дору заказ кардам, ай чанд ҷо клизма кардам, ай тарафи Россия шавҳарам, он модарам ҳарчи партофтам, результат надод духтарако. Неки мардуми мо ҳами як гап дора, сафедчаи пӯст соз намешавад. Не духтарако, баъд аз хӯрдани хемохем и спирулин бинем ки чӣ хел результати зур додаи бачаи ман да. Шумо метонед ба дигаро тавсия диҳед, ба диликор. Иними до и после барои ами сафедчаи пӯсти бачаи ман аст. Ман ба хотири бачам дар ами кори Атоми дуромадам, ба кори худам ами хемохем 3 пачка хемохемш гирифтам, якта спирулин. Ҳол чорумшам мегирам. Дидем ки пушида шуд. Дар ин духтаро кор кунен, апаҷонмон астаники беҳтаринанда. Ин иҷода бошад духтаро, тестои причударо пухта гирифтум. Ҳамқа хушрӯ омадагия ки аҷоибот резу нагомадаги буд причуда. ин иҷода бошад духтаро, крема тайёр кардагиём. Ҳамун коржакҳои пухтагира якта монда крем карда боло ба боло мегирем. ҳамаи қабатакуша ки крем карда шидем, ай ҳама қабати болошда ба чормағз мекунем ша. Причудамон тайёр мешавад. Причуда беҳад бамаззае. Бо ҳам духтаро ба баракае. Агар аҳамият дода бошен, ба барака чизае. Инай торт мекунед, тез тамом мешавад. Причудаи ширини баъд ачи халай ки чанд рӯз меравад. Кӯдако хай мехӯранд чанд рӯз.
Ина иҷода бошад духтаро причудаи маккадагӣ тайёр шуд. Эра бинед чӣ қадр зебо омад. Хайр, дӯстони меҳрубон, худо нигаҳбони мову шумо бошад. Дар паноҳи Аллоҳ бошед.